дар мусобиқаи гӯштини миллии ноҳияи Варзоб низ чун анъана нахустин шуда пирони кордону нафарони солхӯрда ба майдон баромаданду ба паҳлавонони аз дуру наздик омада нахуст гӯштини асили тоҷикиро намоиш доданду иқболу муваффақиятҳо орзу карданд. Баъди мӯйсафедҳои маҳал навбат ба кӯдакону наврасон дода шуд, ки ба насли наврас низ имконият пеш омад то дар чунин майдонҳои диловарӣ маҳорати ҳунари худро аз рӯи ин риштаи варзиши аҷдодӣ нишон бидиҳанд. Бояд гуфт, ки ҳамасола дар ҷашни байналмилалии Наврӯз бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ва ашхоси ватандӯсту меҳанпарасти ин гӯшаи зебоманзари кишвар мусобиқаи кушоди гӯштингирӣ баргузор карда мешавад, ки беҳтарин паҳлавонон аз тамоми манотиқи кишвар ба ҳам меоянд ва барои дарёфти мақомҳои ифтихорӣ миёни ҳам мубориза мебаранд. мақсади асосии ин баргузории мусобиқаи мо ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба ин намуди гӯштӣ мебошад. Дар ноҳияи мо айни замон 17 толорҳо фаъолият мекунанд, ки зиёда аз 200 нафар наврасону ҷавонон ба гӯштӣ машғуланд ва самараи он мо боварӣ комил дорем, ки аз байни онҳо дар оянда ба монанди хоҷа Беруд хоҷазода паҳлавонони ҷаҳон мебарояну парчами азимоя дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. таҷлили ҷашни қадимаи мардуми тоҷикро бидуни мусобиқаҳо аз рӯи риштаҳои варзиши миллӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст ва ин шаҳодати он аст, ки тоҷикон аз қадим варзишпарвар буданду маъракаҳои бузурги худро бо ташкилу чорабиниҳои варзишӣ бахусус гӯштингирӣ таҷлил мекарданд. Ин анъанаи нек то ба замони мо омада расидааст.